ассалому алайкум бардоро, салом бар ҳама подписчикони канали Автотаҷикистан. Бардоро хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза як чандта мошинои арзонам мондагем, ҳамашон бо дархости шумо. Дар навори имрӯза ҳастанд мошинои Opel Astra F, яъне хеҷибек седан ва Astra G, Daewoo Nexi ва бардоро ҳамин наводи мошинаҳоро мондагем дар навори имрӯза. навора то охирша тамошо кунед. Аз ҳар якидоми шумо хоҳиш менам ки дар канал подписатсия кунед, дар видеонавор лайкҳоро бимонед ва дар комментария ҳатман мошинаи мехозакитона номаша бинависед. ва кадоме аз шумо агар мошини фурӯшӣ дошта бошед, дар рақамҳои рӯи экран будагӣ дар ватсапи мо сурат ва маълумот чарамо кунед. мо дар наворҳои оянда пешкаши харидорро мекунем. бардоро аз ҳар якидоми шумо хоҳиш менам ки видеоро поделитсия кунед дар имо, ватсап ва дигар сайтҳо. мезгарем ба мошинҳои фурӯшӣ. якум мошини фурӯшии мо бардоро Daewoo Nexi мебошад ки соли бариш 1998 сӯзишвориш бензин газ ҳардуш кор мекуна. яксола ҳуҷҷат дора, утилизатсия дора, салонаш тозае, ҳолати мошин беҳтарина. мошин ягон камодиву расход надорад, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ, задни камера да чик ҳамаш 100%. мошина балонош 90%. мошин қарор дорад дар ноҳияи 5 наша 25000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо ва шумо. бардоро кадоме аз шумо агар мошини хона чеки дора барои фурӯхтан, дар рақамҳои комментария будагӣ дар ватсапи мо сурат ва маълумот шаромо кунед. мо дар наворҳои оянда пешкаши харидорро мекунем. ҳамин қати ҳамин дору саргардон ва ҳамин дору мара девона када қати ҳамин клентон бародаро нигоҳ кунед. ҳамин дору насамде дар бораи мардонагия калон ғаф ва дар бораи ҳамин вирус пируса мекиша. ҳақиқатан ҳамин чой мехӯрам намехӯрам ки бародаро инами қилпа сабшина охирсаншин кадоми дору нигоҳ мекунам. асбобу анҷомаш рулеткаш бо дар дасташ ҳам бародар бародар гӯшта идо матра дигар тору намекунам. ва барои то дору овардум макон маҷнун меган ира барои простатит хунукӣ, барои ҳамхӯбагӣ. баъд бародарое ки пешоб тез тез мерем беҳад доруи хуба. яке аз беҳтаринош ия биюм беҳтараш инам биохес меган полни худ доруи беҳтарина ки истеҳсоли малайзия бародаро. баъдан бародаро инаи доруи ки дар дасти ба бибинед новобаста зани марди кам тарак ҳамин куталиро мебурӯи ҳакас мекунӣ. манама муроҷиат ки результати сарфоиза оригиналаш бо боварӣ бародаро занг занен. сирожа мошини фурӯшӣ бардоро Opel Astra F мебошад ки дар кузуфи седан қарор дорад. соли бариш 1995, объеми мотор 1.6, сӯзишвориш бензингаз, коробка передашаш механикае ва дар инҷо соҳиби шуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. задагӣ пусдагӣ надора, ягон камдиё надора, умуман расход надора. мошин бо усто биёяд мошина проверка куна, баъд савдо куна. хадавои нав кадага утилизатсия дора, ҳуҷҷат дора. мошин 100%, фақат мегирӣ ҳамине бо усто биёяд мошина проверка куна, ба дили пир бубара. ҳолати мошин беҳтаринай. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 33500 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо ва шумо. Opel Astra F бардоро кузуф хеҷбек, соли бариш 1998, объеми мотор 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка передашаш механикае ва дар инҷо соҳиби шуфтааст ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. ҳуҷҷат тонировка утилизатсия дора, люк дора. харидори аниқ боша мошина замзан. мошин сирожа фурӯшиай. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 40000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо ва шумо. якта дига Opel Astra G бардоро соли бариш 2008, объеми мотор 1.4, сӯзишвориш бензин, коробка передашаш механикае ва дар инҷо соҳибиш гуфтааст ки
мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Утилизатсия дора, ҳуҷҷат надора. Ҳуҷҷатош буд шуда кондитсионер, ях, расход, бензин дар 100 километрра 7 литр 8 литр мехӯрда. Задагӣ тамоман надора. Устоқати биё проверка кина, ба дили пар мошина бара. мошин ягон дарда камдиву расход надора, фақат ҳуҷҷатош буд шуда ҳуҷҷат мекунӣ, тамом. алишам пешниҳод мешавад ва кадоме ки харидора ё алиш кардан мехоҳанд, рақамҳои себаш дар рӯи экран марҳамат занг бизанед. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 69 000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. бардоро Opel Astra F бардоро кузов седан, соли бариш 1997, объёми мотор 1.6, сӯзиши вориш бензин, коробка 5.6 автомат ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ягон камдиву расход надорад. аккумулятор нав, 4 баллон нав, ҳуҷҷат дора, утилизатсия дора. ҳолати мошин 100%. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 50 000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мову шумо